Саҳар қати бо Фарумарза ордхарӣ ордум. Орд ҳам хемуда тез тамом меша, подписчико, ма намедонам. Даҳта даҳта мебарем, чи намеша, хай 10 кило чия. Бисёр чизо чи мепазем, хай нон, фатир, матир мепазем. Фарумарза бардоштанӣ овардагӣ. Саҳар қати. Фарумарз худо мега ки ята кам гиран бар набардорум. Инами орд хардем, чизои необходимый: пиёз, картошка, тухм, шакар. Как всегда, об. Ина чор сетка бор шудан, ина ҳамҷа усу бор будан, дар ҷо мозада. Вақти каникулай одам вообще нест. Ами талабо будян иҷа дай овозу доду вой буда остановкада. Ака то 29 оз талабо каникул дорад. Рамоналӣ имрӯз рафт ҳуҷҷатоша гирифт. Уже скоро тайёр мекард, ян коғаз барои корша. Барои аввал даводав дора. Саҳар қати омад, мо по пути омадем. Таблои эълонҳои моро бине. Инаме музей. Чӣ мешидаед дар музей? Ман ягон бор ами музей наздикай нарафтам. Якум майда ина ино бай мехондиянд. Остер Ҳасен балавзимада, ака намедонам, диско 44 мешидаед, 4 май соати 8 дар ҳамин шаҳр. Бо иш 22 апрел да чизе буда. Бо ина ишам чизе буда. Автобуси шахсии мо рафтеста, тоқа барои мо дар ҳамин район кор мекунад. Это подписи нависта и семейный автобус, ҳеҷ кас нест, дар дуруш фақат шумоед. Оли на Фарумарз. Ҳеҷ кас намерава, ҳама мошин дора, я ҳамин бемошин моем, мо дар автобус мерем. Хоб холе рамнале даиҷа Фарумарз ман. Встреча дар дуи автобус. Остановкаи мо. Ана куи сеткора боло бурдан шагӯем. Фарумарза картошкао, пиёзо, ҳамқа чизора, макарон пакаронора бор кардем, рамоида ордо, шакаро. Се бор аму кнопкара нади. Омадем. Авхота тайёр кардем, имрӯз навбати май, салатшон кардем, оз ноншон ай духовка мегирем. Кинои чӣ рафтеста? Игра престолов. Ҳозир ман иҷа худам дар тезак мекунам, инам қаламфурторо қати зени реза мекунам дар иҷа ва меандозам томатный сок, намак ва мешавад тезак. Подписчикои на навбати ма, ма ҳама чӣ кардем шона ки ҳар рӯз мара ёрдам кардан. Ма да лайкам намона мешава. Ма шада печенье пухтам, салат, рамонайда фатир, макарон палав худум да. Хай салат, кулча ҳам хачи, ан котлет пухтем бо. Не ки ҳеҷ ка беғарз аз шараф наомада. Тайёр кардагӣ мадам. Дадаш хова, Исфандиёр 3 соат шуд хова, намехеза, маша гизала шудаги кай мехеза. Фаромарз ҷураш берун рафт, Дилафрӯз та оҷа кино тамошо дорам, мо да иҷа давоми ҳамун киноро тамошо дорем. Аз мо ду каса мешинем, мехӯрем, аки дига чӣ кор кунем? Дина гирифтем инора ку, бояд ки яки ё дар торикӣ рӯшанӣ мекардам, вообще ҳичи действия надоранд ино. Ҳамхе дурӯғ будиян. Чизи китайский да. Мобангиш я 8 бор ғалтид, ба ман будум дар хоначаи худум мондум, ша ҷои хоби худум да. Света киштем, фонарик мекунем, рӯшанӣ мекунем, вообще. Исфанҷоро бинед, як ҷо буд дора. Мо до соат 6 инам хеле. Уна пишак. Чанд бор пишаки ҳамсояра заманит мекунем, наметонем ша қапина. То инамҷора фиреб мекунем, меорем, мегӯем як қапемша, намешава. Худмон дар Тоҷикистон якта пишак доштем ва сета таваллуд кардак. Дута бо бура биёрча мегирим ша, мебарим ша хона. Бо яктаи дига кадом мусуркаи фаромарз оварда буд. Ҳама вақт пишак доштем. Баъд ина ҳамин дафъа ман пули ютуб ман гирифтам, қайти фаромарз рафтем приюти животные дар дигар шаҳр будагда. Рафтем приют, гуфтем ки як пишак мехарем. Монша. Баъд вай кардем. Ҳамин як гап мегум ки бо ҳамиё сар мекунам. Сарште? Ҳеҷ ҷо намерава, намира намемонанд. Баъд вай рафтем, қати фаромад рафтем, приюта ёфтем. Я аврусака ман пурсида будем ки куҷода ами ҳастам хеле магазин ё гуфт ки приюти животные мерим мехарӣ. Гуфта қимат ай, ман гуфтам хай чанд сумай приблизительно. Ха қимат гуфт, ман гуфтам ку 1000 евро пишак, 500 евро боша. 100 сум аст гуфтам. О, 100 сум ай гуфт. Гуфтам хай 100 сум будай. Ба қати фаромарз рафтем. Ба ҳамин моҳи март, марта пули ютуба гирифтем. Акма гуфтам пули ютуб сюрпризшон мекунам. Ба рафтем қати фаромарз приют. Мо дер рафтем да, ҷои хеле буда. Аз соати 9 кор мекарда то соати 3 то мо рафтем, ёфтем ва як кунҷи шаҳр да буда ва приют ами сагу пишако. Рафтем уже соат қариби 4 буд. Маҳкамш кардеста будак да, ба гуфт ки мо маҳкам кардестем. Баъд биёен гуфтак, рӯзи дига биёен, рӯзи дига шанбе мешуд. Баъд нарафтем дига да, Рамоналия напурсида будем. Ба омадем гуфтем ки Рамонали мо рафтем, хай ёфтем. Аввал мегуфтем ки мо Рамонали хариданӣ бошем, харидание мегуфтем. Рамонали мегуфт охи вай да документ дар кор мумкин нест, хеле хеле. Мо ҳамаша фаҳмидем, документ пакумент дар кор набуда. Просто ам призивкоша чиёша ҳамҷода мекардем. Ба гуфтем хай мо рафтем қати фаромарзам, хай дидем, ёфтем ҷоша. Ба гуфт ки чи Рамонали не, ҳоли то документҳомон соз нашава намехарем, на пишак, на саг. Шумо маълум нест документотон чанд вақта, барои ми иҷозатмон надод. Ҳамхай мондем ба. Дигаам пишаки ҳамсояда зорем. Ба пишак дар иҷа зор мешипад, пичико ба пишак. Одамо усиста. Влогора мегӯм, минутоша камтарак кунам. Инҷа влоги ирӯзаро тамом мекунем. Кино тамошо кардистем, се серияи, се серияи успед намекунам. Ҳамаира ята кунам, чи ҳами видеочиҳора ранги монтаж ята карда партохтанда. Дина подписчико уже мухта шидан, соат 12 шаб нависезиан: «Видео кай мебуроя, видео кай мебуроя?» Ма гуфтам, оли ма кино тамошо кардистам. Подписчико, соат 2 шавай, ҳама хованд. Аними звук ҳамаро бедур кард. Худ ба худ ами мошинча ай дина ҳамхелӣ кардаям. Дина шавам ҳамхе кадай. Раҳмонали, ёфтиш ай ҷоё? Дусеташа ту задайша, Рамонали, ису усу бо ҳами овоз бурдай, да тай ов мондайша. Ина ҳози мо хоб будем, ки бо ҳами куҷо барм байрама берун. Машина монстр. Рамлай мегӯяд, мошинчи заводи чидестай, мурдестай шав.